нархи ҳамин утилизатсия баробар ба чунки бисёри нафарҳо бигем ҳамин чиза нотуғри фаҳмидан, не ки нафарҳое ки дар таҳти назорат реестрда қарор дорем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи боло рафтани нархи утилизатсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем. ҳатман дар видео лайк монен, бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен, як бор обязательно патентҳои худтона проверка кунед ки ҳозир патентҳоро аннулировать кардесиянд аз сабаби трудовой договор накардан ё уведомленӣ накардан. номери WhatsApp мебарояд, дар ҳамуҷа бинависонед, тафтиш карда метиҳанд. як саволе ба миён меояд ки оё дар ҷумҳурии Тоҷикистон кадом намуд мошинҳоро утилизатсияшон нархаш боло рафтагиаст? яъне дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле ки медонед, тақрибан 1 сол ё 2 сол шид ки мошинҳоро утилизатсия мекунанд ва нархи давлатиш 1610 сомон буд ба фикрам, агар хато накунам. барои утилизатсия ҳамин қадар маблағ супорида мешуд. яъне барои як мошин як бор ин маблағ пардохт карда мешуд. ва бисёри нафарҳо мегӯянд ки оё ростае ки нархи ҳамин утилизатсия баробар ба 10,000 сомон шудагиаст. бародари азиз ва гироми қадр, шумо ҳама чиза хуб аҳамият диҳед ки агар нафарҳое ки аз дигар ҷо мошин мебиёранд ва дар гумрук дар ҳолати растамошка кардан пул пардохт мекунанд, ҳамин утилизатсия танҳо ҳамуҷа дахолат дорад. яъне нархи 10,000 сомона танҳо дар ҳамун ҳолат дахолат дорад. тамом. ва нафарҳое ки мошин овардагӣ нестен аз ҳеҷ ҷо ва мошинотон дар ҳамин ҳудуди Тоҷикистон қарор дорад, дар ҳолати хариду фурӯш кардан, вақте ки утилизатсия надошта бошад, агар ки карданӣ бошед, шумо 10,000 сомон пардохт намекунед. ин барои шумо тааллуқ надорад ва хавотир набошед дар ин мавзӯъ. мо хостем ки ҳамин информатсияро камтар дар бораш равшанӣ андохта барои шумо бифаҳмонем, чунки бисёри нафарҳо бигем ҳамин чиза нотуғри фаҳмидан ва фикр карданд ки барои ҳама нарх 10,000 сомон шудагиаст. комментарияҳои шуморо камтар хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бародарое ки документотон тамом шудагиаст ва бихоҳем границаи Қазоқистон бирен 100% бигзарен обратно Россия бидроем, бо номерое ки рӯи экранда мебирояд зангшон бизанен, одамои бовариноки мо мебошанд. як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, рамазоно чӣ хел гузаштесай? рамазонтон муборак. ҳамаи шумодам як бори дигар рамазоно муборак боша. шукри худованд ҳазорон бор ки хуб гузаштесай ва боз худованд худаш қувва метиҳад. шукронаи худованд ки ҳама тинҷай бародар. шумодам ҳамчунин тааллуқ дорад. умарҷон нависондай: вазъият дар аэропорти Казан чӣ хел боша ака? назар ба фурудгоҳҳои шаҳри Москва ва шаҳри Питер, дигар фурудгоҳҳо мақсад осонтарай гузаштанаш. яъне тафтиш ҳаст, проверка ҳаст, лекин ба монанди иҷоҳо нестай. ҳафизов нависондай: агар ФМС равӣ, видварения дошта бошӣ, меқапан маҳкам мекунанд ака? ҷавоб медодӣ. видварения дошта бошен, агар ки огоҳ шаванд, мисол муҳлати видваренияи шуморо мегиранд, зиёд мекунанд ва идоф бигем бадаста мегиранд, то даруни ҳавопайморо нарушник зада мебаранд ки шумо аз Россия берун бароед. Абдуллоев нависондай: акаи Сорбон, баъди 31 апрел мешавад боз граница гузарӣ? баъди 31 апрел мешавад граница гузашта, лекин нафарҳое ки дар таҳти назорат реестрда қарор дорен, мушкилиҳоро ҳал нокарда, бигем имконият аст ки шуморо запрет на выезд бикунанд. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум, ман тамоман документ надорам, мешавад сарҳад гузарам? бародар, мо ҳамун нафарое ки мегем барои шумо граница мебаранд, қатъиян мо ҳамсуҳбат бишен, аз уҳдаи ҳамин коро мебироянд. яъне документ надоштагиёрам метонанд ки баранд граница, обратно бидрораншон бо. тоҷикбача нависондай: салом акаи Сорбон, ман 6 моҳ пеш аз Москва омадам Тоҷикистон. аз аллатая корона қарздорам. рафта метонам? ҷавобша бите ака. аз аллатая корона қарзидор будан, мо дар видеои гузашта гуфта будем ки ҳамин қарза пардохт накардан, агар дар вақти Россия будантон боша, метавонанд ки шуморо запрет кунанд, аз Россия берун набароед. мисоли гап қарзи калон бошад, ё ки аз дигар ҷо вақте ки ҳастен мехоҳем ба Россия сафар кунед, ҳамирам боз сабаб шуда метавонад ки шуморо запрет навъезд кунанд ва ба кишвар ворид шудантон намонанд.
тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем. Саволҳо дар комментария бинависонед, худованд хоста бошад боз хонда ҷавоб мегардонем. То видеоҳои дигар зиндаву сарбаланд бошед. Render Forest